ҳамин рӯз агар хато накунем як 40 ё 50 нафар бигем ҳамин силкае ки дар ҳамин ҷамъ мемонум рӯи кард. дар ин видео нархҳои билети моҳи март ва апрел ба шумо мерасонем. Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорум. дар ин видео дар кадом масъала мехостум шумода маълумот расонум. ҳамин рӯз агар хато накунем як 40 ё 50 нафар бигем ҳамин силкае ки дар ҳамин ҷамъ мемонум рӯи кард. шояд ки дар шуморам рӯи карда бошанд. дар ҳамин масъала мехостум маълумот расонум ки дар доми ҳамин химашиникҳо нағалтен ва баъдан Мадина нарх навои билета шумода мерасонад. пешай мавзӯъро сар кардан чун ҳамавақта бигем номерҳоро дар ҳамин ҷамъ мемонум ки ай ки ҷой ба ки ҷой билет дар кор мешавад метонед пирсе ва ба дили пир харидорӣ кунед. ҳамчунин бигем барои регистратсияам Москва ё ки Московский област метонед ки муроҷиат кунед. хоб аввалан мефаҳмонам нафарҳое ки намедонанд ин силкара рӯӣ мекунанд. шумо медароен ва дар оҷа навистагие ки барои 78 сола шидани компанияи Saudi Airlines шумо метонед ки 606,000 рубл бурд кунед ва баъдан медароем бигем як бозӣ мебарора ки коробкае бигем 6 та коробкае якум шабиҳ бир мекунед холӣ мебарора дуюм шабиҳ бир мекунед гуфтиам гапо мега шумо бурд карден 606,000 рубл ва барои ира гирифтан меган ҳамин силкара дар шиносҳотон рӯӣ кунед. шумо мегиред 5-10 нафари дига дар рӯӣ мекунед. хоб баъдан барои пула гирифтан меган гуфтиам гапо 1 рубл спорен давом метем 50 рубл 100 рубл 500 рубл барои бигем долларай гуфта русӣ кардан дар корай ё ки комиссияам хеле 1000 рубл 1500 рубл рафтан мегирад тамомшавӣ надорад. меган ин пулҳо бигем қати 6,000 рубл шумода мегзара вале ин фиребай. худона эҳтиёт кунед дар ҳамин масъалаҳо ҳушёр бошед бародарҳо. гуфтиам гапо аввалан ки почтатона мезанед почтатонда доступ меёвад номерҳотона мезанед ки баъдан баъзеҳо хабардор нест меган дар номи мо қарз оформид чидагия бигем ай номерҳотон дар номтон бошад даниётонам гирифтан метавонанд ё ки картатона мезанед пул снимат карданшон мумкин аст шумо хабардор нестен ва бо бигем ҳамира 10-15 нафари дига дар рӯӣ мекунед ки орам бигем ҳамихе фиреб хӯрдан мумкин. ман ҳеч гуфтани нестам барое ки хидмам як хато накунам 3 сол пеш нав омадагӣ будам гуфтиам гапо намефаҳмидам намедонистам ҳамихали силка ин силка не ҳамида монанд силка рӯӣ карда буданд. чиқадар хирсан меши гуфтиам гапо ки 100,000 200 рубл 200,000 рубл 500,000 рубл бурд кардан гуфта тақрибан хато накунам як 6,000 рубл ҳамихе давом додан гирифтам 500 рубл 1000 рубл пулам тамом шид ва дига гуфтиам гапо дилмон баъд дар ҳамин масъала кофтикоп кардем ки дар ҳақиқат ҳам ин фиреб да як бор мақсад ҳами хеле фикр кунем ки беҳичи кида 600,000 рубл 500,000 рубл метинанд. ҳамира мехостум шумо дар расонум Мадина нарх навои билета мерасонам. худона эҳтиёт кунед агар дастгирӣ кунед беҳад хирсанд мешем. пешрави канал гуфтиам гапо бошед хайр. Ассалому алейкум ба ҳамаи подписчикои канали Абдуллотиҷӣ. раҳмат ки подписатсия мекунед, лайк мемонед, комментария менависед ва дастгирӣ мекунед. дар ин видео нархҳои билети моҳи март ва апрел ба шумо мерасонем. кадоми шаҳрҳое ки мо намегем метавонед телефон кунед. ака Абдулло мемона номерора ва нархҳои билета бипурсед. моҳи март ва апрел. Москва душанбе аз 9000 то 9500. Душанбе Москва аз 22,000 рубл то 23,500 рубл. моҳи апрел Москва Душанбе аз 9,000 рубл то 11,000 рубл. Душанбе Москва аз 22,000 рубл то 23,000 рубл. моҳи март Москва Кулоб аз 6,000 рубл то 7,000 рубл. Кулоб Москва аз 19,500 рубл то 21,000 рубл. моҳи апрел Москва Кулоб аз 7,000 рубл то 16,500 рубл. бинем ки ай ҳозира ба идо то 16,500 рубл боло рафтааст нархҳо. кулоб Москва аз 20,500 рубл то 25,500 рубл боло рафтан нарх. кулоб Москва аз 20,500 рубл то 25,500 рубл. моҳи март
Москва Худжанд از 9000 روبل تا 10500 روبل. Худжанд Москва از 17500 روبل تا 20500 روبل. ماه اپریل Москва Худжанд از 9000 روبل تا 11000 روبل. Худжанд Москва از 17500 روبل تا 20000 روبل. ماه مارس Москва بختر از 6000 روبل تا 10000 روبل. بختر Москва از 21500 روبل تا 23500 روبل. ماه اپریل Москва بختر از 17000 روبل تا 17500 روبل. بختر Москва از 21000 روبل تا 23000 روبل. همه را تبریک میکنم. با ماه شریف رمضان مبارک باشد.